салому алейкум дӯстои азиз, бародарои гиромӣ. Савол шуд ки праваҳои Тоҷикистон, Россия дар Америка ба кор меравад ё не? Албатта Амрико қоидави қонуни худша дорад. Ба ҳамин хотир мехоҳад ки вақте ки шумо Америка омадед, праваҳои амрикоя дошта бошед. Барои мошинои сабукрав, ҳам мошинои далнабойшикӣ, яъне боркашон, трак. хуб, дар баъзе штатҳо албатта праваҳои Тоҷикистону Россия қабул карда мешавад, аммо дар аксарияти штатҳои Амрико қабул карда намешавад. Махсусан барои далнабойшикӣ шумо умуман илоҷ надоред ки бо праваҳои Россия ё Тоҷикистон кори худро дар мошинои боркаш сар кунед. Дар Тоҷикистону Россия барои правая гирифтан албатта мактаб мехонем. ҳам назарӣ, ҳам амалӣ бояд мактаби махсус бошад. Дар Амрико ин чиза ман надидам. Шумо мебиёед, вақте ки Амрико омадед, тестша онлайн мегиред, хоҳед телефонӣ мегиред, скачат мекунед дар ҳамон сайти DMV, бозрасии давлати автомобилӣ, тестша мехонед. Кае тайёр шудед, шумо ба ду чиз зарур мешавад. ҷое ки шумо зиндагӣ мекунед, ҳуҷҷатошро мегиред, баъдан ду почта мактубе ки масалан барои шумо поштахонатон мебиёд, бояд ба номи шумо бошад ки эътироф кунад ки воқеан шумо дар ҳамин хона зиндагӣ мекунед. Шуд, баъдан $35 пули ҳаққи теста месупоред. барои шумо иҷозат метиҳанд ки ба забона мепурсанд, бо кадом забон супордан мехоҳед. Шумо агар англисӣ надонед, мегӯед ки русӣ, шумо дар компютер русия мемонанд, шумо бо забони русӣ, махсусан дар Филаделфия ҳамин чиз ҳаст, бо забони русӣ шумо назарӣ месупоред тестча. баъд аз ки теста супоридед, шумо гузаштед, барои шумо як коғазак метиҳанд ки шумо теста супоридед. шумо мебиёед, метавонед ки баъд 2 рӯз, 3 рӯз ё 1 ҳафта ва ҳамон коғаз барои шумо 6 моҳ муҳлат метиҳад ки шумо бояд амалан супоред, практичностиша супоред, баъдан праватонро гиред. Яъне муҳлат 6 моҳ ҳаст ҳамон коғази тестӣ. Чӣ гуна аст? Барои далнабойшикӣ албатта аввал праваи мошини сабукрав доштагӣ бошед. ҳама медонад ки ҳама мошино категорияи худша дорад. Автобус, мошини майда, камаз. дар Амрико низ праваи далнабойшикӣ CDL мегӯянд. бо шумо вақте ки мошини сабукрав правиша гирифтед, метавонед ки ҳамон пагиша худиш рафта барои далнабойшикӣ шумо аллакай ҳуҷҷатотро супоред. ҳарчанд экзамен ам насупоред, ҳамон рӯз ҳуҷҷатотро супорда метавонед ки биёед. баъд аз ки ҳуҷҷатотро супордед, хуб иҷа саволҳо зиёд мешаванд, аммо иҷа шумо тестша мехонед, аммо барои практика амалӣ ҳатман мактаб меравед, дар мактаб мехонед, чун барои шумо ёд метиҳанд чӣ гуна пешу қафо кардан, чӣ гуна кардан. яъне ки бисёр ҳам қоидави қонуни зиёд дорад, чун мошин шӯхӣ нест. далнабойшикӣ кам аз камази бисёр ҳам дароз аст, калон аст, бадвойма аст. ба ҳамин хотир ҷиддӣ мактаба мехонед, имтиҳоншо месупоред, баъдан ба кор шурӯъ мекунед. яъне хулоса чӣ аст? хулоса ин ки шумо ҳатман ки омадед, праваи амрикоя бояд гиред. яъне беправаи амрико барои шумо ягон кас иҷоза наметиҳад ки махсусан барои далнабойшикӣ ба кор бароед. бародарои азиз, ин буд дар бораи праваи мошини майда ва далнабойшикӣ. яъне ба кор меравад, намеравад, чӣ кор бояд кард. як хулосаи мухтасар буд ва ҳар саволе дошта бошед, марҳамат барои мо нависед. мо ҳатман ҳаракат мекунем ки барои шумо ҷавоб пайдо кунем. дар ҳар куҷое набошед, худо нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад.